дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем, ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. Одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. Барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм-канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед. салому алайкум дӯстони канали мо. имрӯз хабарҳои тоза ҷамъовардаро аз ММА пешкаши шумо хоҳем кард. шумо дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. дар видео лайк монда обуна шавед ва мо оғоз мекунем. ҳарифи варзишгари тоҷик Фаридун Одилов муайян шуд. акнун варзишгари тоҷик Фаридун Одилов 16-22 дар мусобиқаи ASIA 161 бо Элхан Мусаев бо рекорди 10-1 дар вазни нимвазнӣ вомехӯрад. муҳориба 11 август дар шаҳри Москва барпо хоҳад шуд. ёддост мешавем ки ҳар ду варзишгар дар муҳорибаи охирини худ дар турнири ASIA 153 баромад карда пирӯзиро ба даст оварданд. бояд гуфт ки худи Элхан Мусаев ба Фаридун визов дод ва Фаридун низ ин муҳорибаро қабул кард ва як муҳорибаи ҷолибу тамошобобро пешкаши мо мухлисони ММА хоҳанд кард. барои дастгирии варзишгари тоҷик дар комментария Фаридун ба пеш нависед. реаксияи ҷомеаи ММА ба пирӯзӣ Сергей Павлович. намояндагони ҷомеаи ҷангӣ ва матбуот редаксияи худро ба пирӯзии навбатии саривақтии варзишгари UFC рус Сергей Павлович ки дар рақобати эҳтимолии варзишгари амрикоӣ Кертис Блейтс дар даври аввал нокаут кард нишон доданд. Али Абдулазиз Сергей Павлович беҳтарин дар вазни вазнин дар сайёра аст. Мэтт Браун: ман тасдиқ мекунам, Сергей Ҷон Ҷонсро мағлуб хоҳад кард. Коди Дурден: Павлович ҷанговари воқеӣ аст. вай омода аст ки барои унвони қаҳрамонӣ мубориза барад. Кейси О'Нил: даҳшат, вай воқеан метарсонад. бо нокаут кардани Куртис Блейтс дар мусобиқаи UFC Fight Night 222 дар Лас-Вегас, Сергей Павлович номзади асосӣ барои мубориза бо ғолиби муборизи титули байни Ҷон Ҷонс ва Стив Миочич баромад хоҳад кард ки қарор аст моҳи ноябри соли ҷорӣ баргузор шавад. ба шумо чӣ дӯстон, муҳорибаи Сергей Павлович писанд аст? ҳатман дар комментария нависед ва мо бо шумо хайр хуш мекунем. хайр то видеои навбатӣ.